ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷ, барномаҳои Сорбон Сафаров. Инак хостем як навор баҳри ҳамаи подписчикҳо бигардонем, баҳри ҳамаи мардуми муҳоҷир, ки дар Федератсияи Русия дар хонанишинӣ қарор доранд ҳамашон. Инак аввалан чира қайд карданем? Ба ҳамаи мо маълум аст, ки ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистоне, ки дар Федератсияи Русия дар хонанишинӣ қарор дорад, онҳо аввалан ки бекоранд, ҷойи кор надоранд ва аз ҷиҳати моливу пулӣ низ танқисӣ мекашанд. Ва баъзе аз он бародарон аз банкҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон қарзидор ҳастанд. Яъне ки ҳар моҳ бояд дар Банки Ҷумҳурии Тоҷикистон дар яке аз банкҳош пагашения биспоранд. Яъне ки қарз гирифтагияну ҳар моҳ пул меспоранд. Аз сабабе ки ҷойи кор надорану танқисӣ кашидастанд аз сабаби ана ҳамин беморӣ, ба шумо як хушхабара расонданем, бародарои азиз, ки ана Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳамаи банкҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон як пешниҳоде кард. Пешниҳод оиди дастгирӣ намудани муҳоҷирони қарзидор. Яъне ки чӣ хеле ки ҳозир мо ном гирифтем шахсое, ки дар хонанишинӣ қарор дорану қарзидор ҳастанд ҳай банкҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон. ана Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон як пешниҳоде ба ҳамаи банкҳои ҷумҳурӣ пешниҳод кард, ки дар ана ҳамин мавзӯъ бояд ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳар як муҳоҷири ки дар Федератсияи Русия қарор дорад, аз тарафи давлат дастгирӣ карда шававу ягон намуд чорабинӣ бояд карда шавад. Ва чорабинӣ оиди чӣ мекунанд? Оиди ана ҳамин қарздорҳо мумкин ки қатъ кунанд ягон моҳ пардохт кардани пулои банкҳои ана ҳамон муҳоҷирора. Шахсое ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд қарзидор ҳастанд, оиди иҳо ягон фармон, ягон лоиҳа пешниҳод шидагӣ нест. Танҳо барои шахсоне ки вазъи зиндагишон қинаю ва дар муҳоҷират қарор доранд. Барои ана ҳамин шахсҳо як пешниҳод шидагӣ ба тамоми банкҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзҳои наздик, худованд розӣ бошад, агар ана ҳамин пешниҳод ба имзо бирасад, аз пардохтани пули ана ҳамон пагашения муҳоҷиро тӯли якчанд вақт озод мешаванд. Яъне ки мумкин як моҳа ё ки ду моҳа ё ки се моҳа, чанд моҳае ки набошад, муҳоҷироро дастгирӣ мекунанд. ана ҳамин лоиҳа ба имзо расид, баъдан боз ба шумо хотиррасон мекунем, аз пардохтани пули пагашения озод мешавем. Ва инак чӣ хеле ки шумо бародарои азиз медонед, ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ана ҳамин беморӣ аллакай ворид шидагӣ. То ана ҳамин рӯзи 4 май аллакай официально 128 нафар ба қайд гирифта шидагӣ ва 2 нафараш аз дунё фавтидагиянд. И шуморае ки мо номбар кардем официальне. Дигар ба гуфту шинидҳои мардум як хелеш зиёд меган, як хелеш кам меган. Ҳар чизе ки дар ахбор ба мо пешкаш карданд, ана ҳамон чиза бояд бародарои азиз мову шумо бовар бикунем ва аввалан ба паника дода нашавем. Яъне ки ҳар як инсон дар худаш самобнушения дорад. Мисол ана ҳамин бемориам бахтон самобнушения накунем бародарои азиз, ки чун дар китоби Авиценнаи Абуали ибни Сино омадагӣ, ана паника кардан, яъне самобнушения кардан нисфе аз бемории инсон аст. яъне шумо чӣ бемориеро агар бахтон бигӯед ки ана ҳамин беморӣ ҳамихе мешавад, ана ҳамин паника кардан аллакай нисфи беморӣ ҳисоб мехӯрад, ба гуфтаи Абуали ибни Сино дар китоби Авиценна. ва инак вазъияти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам на он қадар дар ҳолати хуб қарор дорад. мардум бештараш дар хонаҳо дар карантин истодагиянд. Ба ҳамин хотир морам аз хона аз ича пас ба навор мегирему, чӣ хабару чӣ видеое ҳаст ё ки савол ҷавоб ҳаст, дар хона ба навор мегирем ва пешкаши шумо мегардонем. Бародарои азиз, худованд бигзор дар ин моҳи шарифи Рамазон ана ҳамин вабора, ана ҳамин бемориро аз саросари рӯи олам несту нобуд бигардонад ва ҳамаи бандаҳои рӯи дунёро худованд нигаҳбон бошад. махсусан Тоҷикистони моро худованд нигаҳбон бошад, чунки ана баъзан нафарҳо дар муҳоҷират ҳам бештараш дариҷа падару модару зану фарзандшон қарор доранд. ба ана ҳамин хотир ҳама каса фақат дуо мекунем. Аз дасти мову шумо бародаро фақат
дуо меояд. Ба ҳамин хотир гапи беҳуда назанен, гапи қабеҳ назанен дар поёни видео, як каса ғайбат накунен. хубаш бародарои азиз, назди худованд дуо кунен, чизе шид нашид, танҳо назди худо дуо кунену то ки худованд моро аз ҳамин беморӣ раҳо битиҳад. ва дар канали Юристиҷей ҳатман подписатсия кунен, видеоҳои нав, хабарҳои нав интизор бошен. Дар паноҳи Аллоҳ бошен бародарои азиз.